عید مبارک هدیه رب تبارک بر شما، عید فطر آمد مبارک بر شما. مظهر توحید و ایمان آمده، مؤمنان را عید مهمان آمده. یک ندا آید برای مؤمنان، مژده بخشش ز سوی. ассалому алейкум, подписчикони азиз, тамошобинони азиз, хуш омаден ҳама каса ба канали мо. рӯзи ҳамаи шумо ба хайру шодӣ бошад. Тамошобинони азиз, рӯзи иди қурбон ба ҳар яки шумо муборак бошад. худованд дар ин рӯзи иди қурбон шуморо ба ҳама орзуҳотон бирасонад. ба ҳамаи шумо пеш аз ҳама саломатӣ, умри дароз, тани сиҳат, фарзандҳои солим ва солеҳа, файзу бараката худованд ҳамеша дар хонадони шумо бирезона. ман ҳамаи шуморо дӯст медорам тамошобинони азиз. раҳмат ки то имрӯз бо мо ҳастед ва наворҳои моро дастгирӣ мекунед. тамошобино, имрӯз як рӯз пеш ай идай мо кулча пухта гирифтем. ман гуфтам ки нонам кунен. нони дедониро ман беҳад дӯст медорам. ноне ки берӯған бошад, ки рӯғанам дохтана, лекин нони абушни дедония беҳад дӯст медорам. иҷадам пеши дедоншон малвинҷон будай. аяла малвинҷон хӯрда гаштестем. раҳмат барои ҳаматон ки дар ватсап адел нанавистен, барои ид табрик кадем. миннатдорум аз ҳамаи шумо. тоҷикистон вақтои мо хуш, ҳазор раҳмат ки мепурсен. нонои мо қариб омад. беҳад мада маъқул шид ки бигем як қиёмат хамир мекуние, як дамда дедонда пухта мегирӣ. бо тасби дедон, бӯи дедон дигарай. ҳавои тоҷикистон гарми бад нестай, созай, хеле салқинаки хушрӯкадагиай. иҷа як фатири дига бо барои шакаро кунимонам кардем. иншоаллоҳ баъди ибо ба нони дедонӣ шакаро када, бовар кунӣ ҳар рӯз шакаро шакаро када қанчой куне бихӯре ҳамаша мечинему медорем хона. ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر كريم لما يغمر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا. иҷа тамошобино давоми рӯзай. мо фабрикаи ширин ҳамун цеха худаш рафтам. очамшон ягон чипаз майда чайда, иҷа хонаи акаамшон ягон чипаз торт паз хушрӯ мекунӣ гуфтан. ман гуфтам ака тоҷикистон дамгирӣ омадагиам, хоҳиш мекунам акмаи ғам натиен. рафтам айма дуруни шириниҳои шарқ бигем, ҳамашонда хонаи хуштоманам ҳамашонда харид кардам. ассалому алейкум тамошобинони азиз, рӯзи иди қурбон ба ҳамаи шумо муборак бошад. субҳи содиқ дамид. ҳайси кӯдакои гардакӣ наомадиам. ирӯз ман тақсим мекунам. ҳишка наомадай ҳоле. худованд як иди бо баракат бигардона ба ҳар яки мо. худованд моро ба иди қурбони дигари бурда бирасонад. ҳазорон бор шукр ба ҳамаи шумо. пеш аз ҳама саломатӣ, умри дароз, зиндагии пурбаракат, пурфайзу пурбаракат хоҳонам. худованд ҳамаи шуморо ба орзу мақсадотон бирасонад. иҷа кӯдако хестан тамошобино, пушондемшона соат 6 саҳар шудагиеда. иҷа кӯдакоя партия омадан рафтан, ҳоли мо юра намондем. хесар қед салқинак хунакак бачаҳои ма ҳоли хованд, меган дар дунё чӣ гапая. якум бор ид каданака хелешон гирифтем. халтачай сумкачай тершон гирифтем. фотимаям бурдан. ҳама даволин аз зиндагӣ. иққазур будай, мустафода беҳад маъқул шуда.
иди хидмон. тамошобино ида дахони апам кадам қати апам пухтпас кадем дина чагалдак пухтем самбуса пухтем кадамира гали кадай ҷамуда самбуса пухтем ҳози мардако омадан рафтан сифрабой кадем хай хулоса хела кадем ни торт порта хай тортира файлара буридем. имрӯз мошини язнамазакас кадагием тамошобино иншоаллоҳ хонаи ҳамаи хештабор куҷои мурдадорае аввал хонаи мурдадорро хабар гирӣ мерем ду фотиҳа хонӣ ана баъд як лав хонаи хештаборро мегардем. аллакай мо буромадагием тамошобино иҷа хонаи як хешмонай хонаи тағом гузаштагӣ буд як сол шуд гузаштааша хонаи ҳавай омадем и бигем ки дуюм қурбонияи ма чашидастам иншоаллоҳи раҳмон ҳамин рӯз дар ниятам 7 қурбония чашиданай чӣ қадр савобаш калоная медонен қурбония чашиданаш ман нағз мебинам гӯшти бузам буд гӯспандам буд ай ҳамашам чашидам. инаш аллакай дигар хона омадагием хулоса гаштем да ҳамаи ҷоро гаштем бовар кунед тамошобино уже рӯз бегаштагиай гоҳ ҷо мерам аёдам мебурая видео кунӣ гоҳ ҷошта хай боб аёдам мераса ана ин охирон видеои уже шав шудагиай баъд шома омадем дар хона хондем ай соатҳои 12:30 гаштем ай иҷа боша хонаи ҳамсояи апамай ҳавлиёшон беҳад дарахтҳои себ бисёр ана дарвозашон ҳуй будай дута гов дуромадай хичон ит кадиста будиян ма апама гуфтам биям говора бурорум севора ҳайф накунанд омадам яке бора севоршона видео кардам акои ида ҳама дар дарвозаҳо ба пӯш ҳуяй ягон кас дарвозаи маҳкам надорад ҳатто даричаи майдашона бигем ки ҳуй намекунанд ҳама ду дарвозаи калонаш ҳуй буд беҳад сева маҳқулам шид буда иҷа каҷили мондагӣ аҷоибот фасон ира бинен охи мошаллоҳ мебинӣ бовар кунед як нерӯи дига мегирӣ беҳад сиқ шудагӣ будам бо ҳам ҷои нав омада будам беҳад сиқ будам худоро шукр ҳазорон бор шукр ки ай дидори ватанҷоном сер шудастам.